салом алайкум ба ҳама подписчикои канали ма. Чӣ гуфтанем бародаро, париматч яке букмекерҳои беҳтарин ва ҳар ҳафта барои шумо тӯҳфаҳои беҳтарин пешниҳод мекунад. аз сабабе ки ҳози UFC 240 хеле медонед натминӣ чид бидроед киберспорт ва дигар спортҳода самихтона бигзаронед. силка барои бозӣ дар комментария закрепит карга. чихе охирон дидоре қасамову орзуҳора мебароре маё чихе у қадар корора оғуши 24 гаштанои думбадума ма чашмои тида ёфту маънои ҳаёти хидма набояд ошкор мекардым тида дӯстдорима набояд нишон медодум барот вафодорима и қасари солима гузаштоима қафоита хушбахт намекунад бидон селфи ви кайфоита баҳри чашмои фасону дар додуму пуф кардым маи интизорида ишқи доштаита туф кардым уная пешид некимия ҷошта чантаош бо чантаоша як сибумону бидав ай қафош мо номерош бо хомӯш ай паи кори клентошай духтари ҷурабоз рашк мекуним накентошам набудум ихе намедодим дил инаму доша ралбу қабхтапака ёши аю раҳоша фикрои хато до осмони ма ранги абрам бояд у ба гапи ма боша ягон ҷош набаранд ҳар як гапҳои хуби задад хидда зараранд пеши ту намия ҳатто бимонад дар бадарам фикрои хато да осмони ма ранги абранд бояд у ба гапи ма боша ягон ҷош набаранд ҳар як гапҳои хуби задад хидда зараранд пеши ту намия ҳатто бимонад дар бадарам барои тура хид кардан дига мада ход нест агане шор мерам танам бӯи дуду шароб нест неки хушруву осон анҷом доди сарнавишта гапера зади дига нашида кай сарнавишта нашид гӯш када бахшишта гапҳои маънодорта хид кади ужегун кади тиёри вафодорта матни холӣ матн несте просто варақи навай контактоита хирсгалаву ай ма пури аз сала хирси туфа кадам не уҷа хирсои живоя читари ишқу ошиқия ҳар рӯз додувоя ки ма тоқат надорам бинам у мефрӯша такша ма псих шида комрӯз мебарам таи макша ту бихи бигар фикри дунёву ошиқана ки ишқ барои ту киное буда ки нафорида кид рост мега чизе мега намега реп да иш шоир барои ки я дил дода будум аму жигворӣ фикрои хато до осмони ма ранги абрам бояд у ба гапи ма боша ягон ҷош набаранд ҳар як гапҳои хуби задад хидда зараранд пеши ту намия ҳатто бимонад дар бадарам фикрои хато да осмони ма ранги абранд бояд у ба гапи ма боша ягон ҷош набаранд ҳар як гапҳои хуби задад хидда зараранд пеши ту намия ҳатто бимонад дар бадарам